ҳолати пешгӯӣ нашавандаи ҷаҳон ва таҳлили вазъи он бо иштироки коршиносон ва таҳлилгарон. ба андешаи шумо чаро имрӯз дунё бо як марҳилаи пурҳасос рӯбарӯ шуда истодааст? бо як хатарҳои ҷомеаи ҷаҳонӣ мувоҷеҳ шуданд ки ҳамаи андешаҳо қариб ки андешаҳои пешрафтбудаи худро аз даст дода истоданд. болоравии нархи маҳсулоти ниёзи аввалия ва нафту газ дар ҷаҳон. این مسئله جنبه‌های بهتری ازکاوی، مسئله اقتصادی، مسئله اجتماعی، مسئله سیاسی داره. ҷаҳон худ дар интизори ин набуд ки ҳама он барномаҳое ки таъризӣ шуда буданд ниёз ба таҳрири нав пайдо кунанд. аз як ҷанба доим умедвор будан дар кор нест, дар ҳама самтҳо кор кардан дар кор. татбиқи нақшаҳо дар самти расидан ба ҳадафҳои стратегӣ, таъмини амнияти озуқаворӣ ва саноаткунонии босуръати кишвар дар вазъи печида ва мураккаби имрӯзаи ҷаҳон. برنامه سالهای رشد صنعت‌کنی است تا 26 سال که بی سرمایه نمی‌شود. ما یک اقلیم سازیم که سرمایه جلب کرد کنیم. امکانات خوب داریم. با واقعیت باید کار کرد.